албатта ҳамо хеле шоҳиди ҳол будед ки дар як сатҳи олӣ баромад кардан вазни 73 бо Масъуди Аҳмадзода низ як озмои хуб нишон дод, аммо камтар чихел будем бо боварӣ уверенай баъд рақобатро оғоз кард. Аз ин ҳисоб ин мешавад дар варзиш, ин воқеа рӯй метавад. Ва инчунин Абдуллои Ориф ки бисёр як маҳорати олӣ нишон дод, касбӣ бигем профессионалӣ дар як сатҳи олӣ нишон дод. ба бохӯи ниҳоӣ рафта бар яке аз пурқувваттарин вазнҳои 73 кило Аҳадов Шаҳром ки дар ин вазн бигем яке аз лидерҳои ҳамин вазн мебошад, ғолиб омад. Вай боиси хурсандии ҳамаи бигем ки марди ҳар як фарди тоҷик, ҳар як нафари ки куштиро тамошо кардан, як боиси хурсандии ҳама буд, бо як фахри ҳама буд. Ва боқимонда бачаҳои хай бигем ки намешавад ки ҳамаи медалҳоро мисол ба даст биёред. Ҳамаи даставорд ҷопониҳо нигоҳ кунед ки омадан бохтанд, мисол будан нафаронашон ки чемпионҳои ҷаҳон. Тилло ба фикрам ки нагирифтанд, дар финал буд, фикр мекунам вазни 81 кило. Албатта ҳама хурсандем, чун бо боварӣ дорем ки бо бачаҳо низ фардо бо як гӯштини хуб нишон додем. Акай Муҳаммад, ташаккури зиёд. Фикр кунам охирин навбати мо дар Гранд-слам душанбе мешавад. То боздид? Албатта шояд Азия бошад, чемпионати Осиё ёки маҳз ҳамин Гранд-слами душанбе, ожиданияи худтон аз Гранд-слами душанбе чист? Албатта мо як бигем ки таърихӣ нишон додем, 11 медал ба даст овардем Гранд-слами гузашта. Ва албатта мо ҳамо чӣ мегӯянд, бояд ҳаракат мекунем ки ай планка боз зиёд ба даст зиёдтар. Ҳарчанд ки сол то сол бозии олимпӣ наздик шуда истодааст, мушкилтар мешавад. Ва мо боварӣ дорем аз варзишгаро, аз ҷудокорони худамон ки худо хоҳад ки иншоалло медалҳои хуб ба даст меоранд, куштини хуб нишон медиҳанд.